Салом, бинандагони азиз. Хабарҳои охирини Тоҷикистону ҷаҳонро ман, Зарангези Наврӯзшоҳ, бо ҷамъи ҳамкорон пешкаш мекунем. Имрӯз 28 октябр аст ва дар нашри нави барнома ин гузоришҳоро дорем. Дар Панҷакент таҳқиқи ҷинояти мудҳиш идома дорад. Мақомот мегӯянд, ду хоҳар сари бародари бемори равониро аз тан ҷудо кардаанд. Русия масъалаи тағйири қонуну қоидаҳои муҳоҷират ва кор дар ин кишварро баррасӣ мекунад. Оқибатҳояш барои муҳоҷирони тоҷик чӣ аст? Ва маҳфили китобхон ҷавонони тоҷикро китобхон кард. Муаллифони барнома мегӯянд, андаке ҳам бошад, дар ривоҷ додани китобхонӣ дар Тоҷикистон саҳм гузоштаанд. Танҳо чизе, ки моро як миллати қавӣ мекунад ва пешрафт ноил мекунад ва тағйирот дар мо эҷод мекунад, бовар кунед, ин мутолиа аст, хондан аст. Барномаро бо як хабаре шурӯъ мекунем, ки шаҳри Панҷакентро такон додааст. Мақомоти интизомӣ дар ин ҷо ду хоҳарро дастгир кардаанд, ки ба қатли бераҳмонаи бародари беморашон муттаҳам мешаванд. Вазорати корҳои дохилӣ рӯзи 26 октябр хабар дод, ки хоҳарони 58 ва 49 сола аз деҳаи Мазори Шариф баъди муноқиша бо бародарашон, ки бемории рӯҳӣ доштааст, сари ӯро аз тан ҷудо кардаанд. Ҳодиса рӯзи 17 сентябр ҳангоми хуруҷи бемории равонии бародар сар задааст. Мақомот мегӯянд, хоҳарони бешавҳар дар хонаи падар зиндагӣ мекарданд ва пайваста аз дасти бародари бемор ранҷ мекашиданд. Бино ба омори расмӣ, дар Тоҷикистон 45 ҳазор беморони равонӣ сабт шудаанд ва тақрибан 11 ҳазори онҳо кӯдакон буданд. Мақомот эътироф кардаанд, ки барои кӯмак ба беморони равонӣ дар кишвар ба 282 табиб эҳтиёҷ доранд. Ҳоло фақат 75 пизишк дар ин самт кор мекардааст. Барномаро пай мегирем. Мақомоти Русия сиёсату қонунҳоро дар мавриди муҳоҷирони корӣ дар он кишвар тағйир медиҳанд. Ҷузъиёти навоварии ахир ҳанӯз нашр нашуда, аммо коршиносон бовар доранд, ки шароити коргарони хориҷӣ дар Русия сахттар хоҳад шуд. Ҳамкори мо Мирзонабии Холиқзод пеш аз барнома бо чанд нафар дар ин бора суҳбат дошт ва хулосаашро аз ӯ мепурсем, ки гап дар бораи чӣ аст. Мирзонабӣ. Салом, Зарангиз, дуруд, бинандагони гиромӣ. Масъалаи муҳоҷирони корӣ дар Русия рӯзи 19 октябри имсол дар ҷаласаи Шӯрои амнияти он кишвар баррасӣ шуду сару садоҳои зиёдеро ба миён овард. Николай Патрушев, дабири Шӯрои амнияти Русия, дар он ҷаласа гуфтааст, ки то поёни ҳамин сол қонунгузориро дар бораи муҳоҷират дигар мекунанд ва сабабашро омадани 5 миллион нафар аз Украина номидааст. Албатта, баёнияи мақомдори баландпоии Русия ва азми тағйири сиёсати муҳоҷират боиси тахминзаниҳои гуногун миёни муҳоҷирону мудофиёни ҳуқуқи башар гардид. Ҷаласаи Шӯрои амнияти Русия дар пайи суханронии танқидии Имомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, дар нишасти Остона ва ҳодисаи хунини вилояти Белгород, ки даҳҳо нафар зимни тамрини низомӣ кушта ва захмӣ шуданд, баргузор гардидааст. Хуб, ҳамон тавре ки қабл аз барнома гуфтем, шумо бо чанд коршинос дар ин бора суҳбат доштед. Оё маълум шуд, ки тағйирот ба чӣ рабт дорад? Бале, баъзе суҳбатҳо анҷом дода шуд. Аз ҷумла профессор Сергей Абашин дар суҳбат ба мо гуфт, ки ислоҳоти ҳозира натиҷаи кори солҳои гузашта аст. Яъне, ба бовари ӯ, соли 2016 танзими соҳаи муҳоҷират аз Хадамоти федералии муҳоҷират ба Вазорати корҳои дохилии Русия гузашт ва таҳияи қонунгузории нав ҳам ба миён омад. Ба қавли ӯ, пешнависи қонун дар бораи муҳоҷират соли гузашта аз тарафи Вазорати корҳои дохилӣ ва дастгоҳи иҷроии президенти Русия омода шуда буд. Тарҳи мазкур пешниҳод мекунад, ки шаҳрвандони хориҷӣ барои иқомат дар Русия бояд санади ягонаро бо абзори электронӣ дарёфт кунанд, ки он ба муддати 10 сол дода мешавад. Дарёфти ин санад танҳо пас аз супурдани изи ангушт ва гирифтани акс имконпазир мешавад. Каримҷон Ёров, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик, мегӯяд, дар сурати қабул шудани ин қонун муҳоҷирон имконияти тағйири ҷойи иқоматро аз даст медиҳанд, чун вобастаи корфармоён мешаванд. Бо вуҷуди он, ҳамсӯҳбатони Радиои Озодӣ мегӯянд, то қабул шудани қонун дар парлумон аз чигунагии қонунгузории нави муҳоҷирати Русия суҳбат кардан душвор аст. Ташаккур. Агар воқеан Русия қонуну сиёсаташро дар мавриди муҳоҷирони корӣ дигар кунад, таъсираш ба корҷӯёни тоҷик чӣ хоҳад буд? Бибинед, Сергей Абашин, ки мо пеш аз барнома бо ӯ суҳбат доштем, бовар дорад, ки таъсири қонуни нав ба муҳоҷирон аз мақому вазъияти онҳо вобастагӣ дорад. Вай мегӯяд, бахше аз муҳоҷирон чунин шароити сахтро таҳаммул мекунанд ва ба кор дар Русия омодагӣ ҳастанд. Аз тарафи дигар, ӯ бовар дорад, корҷӯён дар ҳоли пайдо кардани роҳҳои рафтан ба Аврупо, Амрико, Кореяи Ҷанубӣ ва кишварҳои Халиҷи Форс мебошанд. Худатон медонед, ки муҳоҷирати корӣ аз ҷумла Тоҷикистон яке аз манбаъҳои асосии даромади бештари хонаводаҳо аст. Тибқи омори Бонки Марказии Русия, ҳамин соли гузашта муҳоҷирон аз ин кишвар ба Тоҷикистон тақрибан 1 миллиарду 800 миллион доллар фиристоданд. Русия мегӯяд, 2 миллион аҳолии Тоҷикистон дар он ҷо кору зиндагӣ доранд, ҳарчанд тарафи Тоҷикистон ин рақамро бештар аз 600 ҳазор нафар медонад. Ин аст масъала. Бале, ташаккур. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод дар бораи тағйироти эҳтимолӣ дар қонуну қоидаҳои қабули муҳоҷирон дар Русия суҳбат мекард. Дар ҳоле ки дар гузашта масъулини ширкати Барқи Тоҷик борҳо сокинону корхонаҳоро барои қарздорӣ аз барқ танқид карда буданд, дар ноҳияи Фархор асосан идораҳои муҳими давлатӣ пули истифодаи барқро насупоридаанд, вале дар айни замон бо барқ таъминанд. Ин ҳам сокинони оддиро, ки барои қарздорӣ барқашон хомӯш мешавад, дар ҳайрат гузоштааст. Хабарнигори Радиои Озодӣ аз мақомоти маҳаллӣ пурсид, ки чаро ин ҳолат пеш омадааст. Қарзи бинои ҳукумати маҳаллӣ дар Фархор аз барқ ба 22134 сомонӣ расидааст. Дар бинои ҳукумат раиси ноҳия ва бархе кормандони давлатӣ утоқи корӣ доранд. Бино бо барқ шабу рӯз таъмин мешавад. Қарзи барқи ҳукумати маҳаллӣ дар 9 моҳи соли ҷорӣ ҷамъ шудааст. Раиси ноҳия дар нишасти хабарӣ ваъда карда буд, ки қарзҳоро пардохт мекунад. Аз ин ваъда 4 моҳ гузашт, вале қарз аз барқ зиёд шудаасту кам нест. 16372 сомонӣ мо қарздор ҳастем. Ҳоло аз барқ на танҳо як бинои ҳукумати маҳаллӣ қарздор аст. Радиои Озодӣ ба рӯйхате даст ёфт, ки ба ҷуз 4 муассисаи буҷавӣ дигар ҳама аз барқ қарз доранд. Дар ҳукумати маҳаллӣ гуфтанд, ки дар сурати иҷозат шудани сарфаи маблағҳои дуюмдараҷа онҳо қарзҳоро пардохт хоҳанд кард. Зиёда аз 970 ҳазор як моҳ мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва пуррагӣ қарздор ҳастанд, тандурустӣ қарздор аст. Ҳама қарздорро мо пардохт мекунем. Ин пули бюҷетӣ аст, ки бюҷет пардохт мекунад, проблема нест. Шабакаҳои телевизионӣ аз сари вақт супоридани пули барқ ва аз исрофкорӣ мегӯянд. Сокинон ҳам мегӯянд, ки агар пули барқи онҳоро сари вақт надиҳанд, барқ қатъ мешавад. Вале суоли асосии сокинон ин аст, ки чаро барқи онҳо қатъ мешавад, аз ҳукумати маҳал не. Ҳоло қарзи барқи тамоми муассисаҳои буҷавӣ дар Фархор то аввали моҳи октябр 618235 сомониро ташкил додааст. Қаблан ширкати Барқи Тоҷик иддао карда буд, ки аҳолии кишвар аз истифодаи барқ наздики 1 миллиард сомонӣ қарз доранд. Айни замон муассисаҳои давлатӣ низ садҳо миллион сомонӣ пули истифодаи нерӯи барқро напардохтаанд. Барномаро бо гузориши дигар аз Тоҷикистон идома медиҳем. Дар як гӯшаи шабакаи Ютуби тоҷикӣ, ки пур аз барномаҳои шӯху мазҳакавӣ аст, барномаеро дидан мумкин аст, ки дар он суҳбат фақат аз китобу китобхонӣ меравад. Барнома Китобхон ном дорад ва дар бораи афроде аст, ки бо мутолиаи зиёд зиндагии худро тағйир додаанд. Аммо оё дар ҷомеаи Тоҷикистон, ки зиёиёнаш аз коста шудани фарҳанги китобхонӣ нигаронӣ мекунанд, сафи афроди китобдӯст зиёд аст ва баъди як соли фаъолияти Китобхон муаллифонаш ба чӣ хулоса расидаанд? Гузориши ҳамкорам Шаҳлои Абдулло дар ин бора аст. Муҳаммад, ба барнома хуш омадед. Ба бинандаи барнома муаррифӣ кунед худатонро, ки кӣ ҳастед, чӣ кор мекунед ва ба чӣ корҳое машғул ҳастед. Ин порчае аз 50-умин барномаи Китобхон аст. Ҳадафи ин барнома ҷалби ҷомеа ва таблиғи фарҳанги китобхонӣ аст. Танҳо ва танҳо чизе, ки моро як миллати қавӣ мекунад, ба пешрафт ноил мекунад ва тағйирот дар мо эҷод мекунад, бовар кунед, ин мутолиа аст, хондан аст, огоҳӣ аст, ки мо дар зарфи як сол тавонистем аз онҳое, ки бо онҳо сару кор доштем, аз мо китоб пурсиданд, мо аллакай натиҷаи ҳамина дар як сол мушоҳида кардем дар ҳамон гурӯҳ ва атрофи худамоне, ки мешиносем, медонем. Бо номи ёди Худо, салом ва салом ба ҳамаи онҳое, ки ин Аввалин барнома моҳи ноябри соли гузашта дар Ютуб пахш гашт. Китобхон ҳафтаи як маротиба рӯзҳои сешанбе нашр мешавад. Ба барнома онҳое даъват мешаванд, ки дар натиҷаи хондан ба муваффақият расиданд, аммо на ҳама даъватро қабул мекунанд. Масалан, бисёре аз нависандаҳо, академик, профессорҳо, донишмандони хеле қавиро мо мехостем ба барнома даъват кунем. Мутаассифона, онҳо дар аввал розӣ мешаванд, вале як рӯз пеш аз сабт, як рӯз мондан ба сабти барнома, онҳо ин даъватро рад мекунанд. Вақте ки ин гуна афрод бетарафиро нисбати мутолиа, нисбати хондан, нисбати китоб вақте ки ишғол мекунанд ва як нав дилсардӣ ҳам дар онҳо эҳсос мешавад, мо бори дигар фикр кардем, ки роҳандозии ин лоиҳа зарурӣ аст. Китоб дар чӣ аст? Ёқуб аз нахустин меҳмон дар ин барнома буд. Баъд аз иштирок дар барномаи Китобхон суҳбат карданд ва навиштанд ва ташаккур баён карданд ва гуфтанд, ки китобҳое ки шумо тавсия кардед, мо дар суроғашон ҳастем ва ҳатман пайдо мекунем ва мехонем. Ва чанд нафари дигар ҳатто ба мисли ин ки ҳисобот доданд, ки мо пайдо карда ва хондем китобҳоро. Ман маротибаи аввал дидам, ки Онҳое ҳам ҳастанд, ки аз барнома қонеъ нестанд ва мегӯянд, баъзе аз меҳмонҳо аз ин барнома сӯистифода мебаранд. Чандин бор масъули ин ютуб канал иброз доштанд, ки канал канали фарҳангӣ аст, танҳо ба хотири он созмон дода шудааст, ки то мардум бештар рӯ ба китоб биёранд. Аммо дар барномае, ки як муаррихи ҷавонро даъват карданд, дар он ҷа бисёр андешаҳои носозгор баён шуд ва муҷрии барнома бояд кӯшиш кунад, ки мусоҳиб ҳар андешаву ғаразҳои пинҳоние, ки дорад, бояд дар тавассути ин барнома роҳандозӣ нагардад. Масъалаи китобу китобхонӣ солҳои охир дар матбуот ва шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд баҳс мешавад. Нигаронии баъзе аз рӯшанфикрон аз он аст, ки майли ҷавонон ба хондани китоб, бахусус осори донишмандону адибони тоҷик, кам шудааст. Ба гуфтаи онҳо, ба сахтӣ ҳам бошад, теъдоди зиёди китоб чоп мешавад, вале дар дуконҳои китобфурӯшӣ бехаридор хобидаанд. Муаллифони Китобхон бовар доранд, ки бо барнома метавонанд таваҷҷӯҳи ҷомеаро дубора ба китобу китобдӯстӣ ҷалб намоянд. Дар зимн, дар Тоҷикистон луғате таҳия шудааст, ки аз худ кардани ҳар вожаи он барои омӯзгорону хонандагон ва кормандони соҳаи маориф ҳатмӣ аст. Луғат аз 400 калимаи серистеъмоли забони англисӣ ва русиву тоҷикӣ иборат аст. Барои аз ёд кардани вожаҳо ба муаллимону толибилмон то охири моҳи декабр муҳлат додаанд. Зимнан, дар як ҳамоиши дурӯза дар Душанбе ҳам шеваи муосири тадриси забони англисӣ баррасӣ шуд ва гузориши ҳамкорони мо Сарвинози Рӯҳулло ва Амир Исоев дар ин бора аст. Дар ин ҷо мутахассисону муаллимон шеваҳои нави таълими забони англисиро баррасӣ мекунанд. Ин ҳамоиш бо ибтикори сафорати Амрико дар доираи барномаи English Without Border баргузор гардид. Ҳадафи ин барнома мусоидат ба таълими забони англисӣ ва баланд бардоштани малакаи омӯзгорони ин забон унвон мешавад. Дар ин барнома бисёр муаллимон манбаъҳои гуногун доранд, аз интернет ва ҳам аз мутахассисон забони англисӣ ва ҳам ба барномаҳои омӯхтани забони англисӣ ба Америко мераванд. Дар ин нишаст ба роҳандозии шеваҳои муосири омӯзиши забони англисӣ ҳам таъкид шуд. Муаллимон мегӯянд, усулҳои таълим бояд такмил дода шавад. Бидуни он ки таваҷҷӯҳам зиёд шуда бошад, беҳтар шуда бошад, боз беҳтар мехоҳем, ки беҳтар бошад ва забонро бештар донем. Марҳабо Холмуродова, ки 15 сол англисӣ дарс дода ва муаллимаи сол унвон шуд, мегӯяд, донандагони ин забон дар Тоҷикистон ҳамеша хушхарид ҳастанд ва ба осонӣ ҷои кор меёбанд. Ҳамчунин, ба гуфтаи ӯ, надонистани забони англисӣ орзуи таҳсил дар донишгоҳҳои хориҷиро ба рӯё табдил медиҳад. Имрӯз хонандагон хоҳиши баромадан дар ҷаҳон, хоҳиши ба дигар чиҳо, кишварҳо сафар кардан, хондан доранд. Барои ҳамин, ба фикри ман, барои ҳамин кӯдакони мо, шогирдони мо бештар забонҳои хориҷиро ҳоло меомӯзанд, на ин ки забони англисӣ. Аммо ҷомеашиносон як сабаби кундии омӯзиши забони англисӣ дар Тоҷикистонро бештар ба самтгирии Тоҷикистон ба сӯи Русия ва ҳузури беш аз 1 миллион тоҷик дар қаламрави кишварҳои русзабон марбут медонанд. Ташаккур барои ҳамроҳӣ, бинандаи азиз. Хабарҳои бештарро бо аксу видео дар вебсайти озодӣ.орг ва дар саҳфаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, Телеграм ва Твиттер пайдо кунед. Худо нигаҳдор.